Opel Caravan. Ака 97 сол гуфтӣ? Соли баромадаш 97 сол. Сӯзишвориш бензини то қабл аст. Газа вообще дидагӣ не соли. Мотор 1.6. Мотор 1.6. Коробка механик. Пробегаш 18606. ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? 1 сол. 1 сола ҳуҷҷат дора. 1 сола ҳуҷҷат доштааст. Моторш бародаро. нарха чанд ка яка? 38 мегӯй бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон чанданд? 915 34 37 81 34 37 81. ина касони харидоре марҳамат занг занед, иншоалло бо савдо мешавад. ина бародаро караван мехосте, ина каравани гуфтам гапо пачка. ина балона